ба чеҳрааш табассум кардан ҷонибаш ибодат маҳсуб меёбад. агар мо дар васфи модар дар бораи ранҷу азобҳое ки ба хотири мо кашидааст солҳо суҳбат кунем, боз ҳам кам аст. на ин ки мо ҳатто суханварону шоирони дунёро агар якҷо ҷамъ биёрему дар васфи модар китобҳо нависанд, боз ҳам оҷиз мемонанд ва наметавонанд бузургии модарро ситоиш кунанд. тамоми рассомону ҳайкалсозони дунё якҷо биёянду аз қиматтарин сангҳо, аз қиматтарин мармарҳо агар муҷассамаи модарро созанд, оё метавонанд ранҷу машаққати модарро тасвир кунанд? албатта не. мо имрӯз дар худ дарк кардем ки агар мо тамоми молу сарвати дунёро пеши худ ҷамъ биёрем, ин ҳама молу сарват дар баробари модар ба андозаи як донаи ҷав ҳам арзиш надорад. ман имрӯз шукрона мекунам ки модар дорам, дар паҳлӯи модар ҳастам. ҳастии модар барои ҳар як шахс бахти бузургест. домони модар биҳишти воқеии ҳар як инсон аст.